айрӯи одамигарӣ бугӯй ин хуб аст, не ки айрӯи дин номумкин аст. барои чӣ? Хаб барое ки одамо мисол динра сахт чӣ мекунанд, боварӣ доранд, мусулмонгариро сахт меқапанд. Бароям мумкин нест. Ай хел бугӯй мумкин аст. Барое ки пешам дар даври союзам одамои мисол тоҷикои мо орус мегирифтанд, мисол француза мегирифтанд, ё ҷугира мегирифтанд, фарқ набуд. Ҳозир уже дин дигар хел шудагӣ. Барои қадар мегиранд ки занҳои мо мардои хориҷаро ки хая ки якеш барои зиндагиш нақс шуда, якеш мега хориҷа рафтана барамдем, якеш хая ки зиндагӣ бивоста ба занак фарқ дора, ба ҳамун зиндагии оилаш хеле зиндагиш нақс мешавад. ба шикар гуфтан даҳон ҳеҷ вақт ширин намешавад. имрӯз баъзе ҷондухтурони мо мехоҳанд ки орзуи шаҳри хориҷ кунанд, бегона. Аз чӣ фоида? вақте ки нон аз дастархони мо ҳаст, хони мо ҳаст, ҳама пурноз немаз аст, ҳар як ҷонон зарф дорем. ман ба умуман ба шаҳри хориҷа шавҳар кардан ман маъқул нест. ман мехоҳам ба ҳамин шаҳри худам шавҳар кунам. ҳозир ҳамин вақти замона ба чӣ гам одамои бачаҳои мошеннико бисёр шудаги ҳамин вақт ба мисол ҳар як қади кӯча мисол духтаро шинос мешаванд, мисол Турция мераванд, шавҳар мекунанд, чӣ мекунанд, Америка ба хай Россия баян. хай одам гуфтам гапо ки дониста фаҳмида намешавад. ҳозир хале ки мисол духтар кати фурӯш мекунанд ку хале ва ё бисёр шудаги. Барои ҳамин хат духтаро ба маслиҳат мекунам ки аввал дониста вай карда шавҳар кунанд. Если взять с точки зрения законодательства нашего, то я считаю, что это правильно. беҳтар аст ки зани тоҷик бо марди хориҷӣ оила бунёд кунад, чунки тибқи қонунгузори Тоҷикистон ӯ вазифадор аст барояш хона бихарад. ин барои зани тоҷик замонате барои фиреб нахӯрдан аст. Безопасности и имела, так сказать, страховку от обмана. барои духтари тоҷикон бачаҳои тоҷик зебанда аст ки вақте ки духтари тоҷикро мо дар бари ягон писари бегона мебинем, ростӣ ба мо дигаргунӣ пайдо мешавад. ба назар ба духтари тоҷикон як диламон дур меравад. барои ҳамин бигзор ҳамаи духтари тоҷикои мо ҳамавақт дар ватани худашон бо ҳамватанони худашон бошанд, бо писарони тоҷик даст ба даст бошанд. ин мо тараф дорем. вақте миллати худат бошад, якдигарфаҳмӣ зуд пайдо мешавад. ин ки расму оинаи моро зуд мефаҳмад.